алиса майхонова 5 сол боз дар бозори уши Бишкек ба фурӯши маводи ғизоӣ машғул аст. ӯ мегӯяд дар тӯли ин солҳо ҳеҷ гоҳ барояш то ин ҳад душвор набудааст. ҳар дафъа бо мо даъво мекунанд ки гӯё мо нархҳоро боло бурда бошем. пештар бар ивази 10 000 моли кофӣ мехаридем. ҳоло бошад бо ин пул 2 ё 3 қуттӣ мегиреду халос. фоида низ камтар шудааст. агар қаблан мо ба нархҳо 10-20 сом илова мекардем, ҳоло 5 ё 10 сом изофа менамоем. Ҷениш Бекушалиев умдатан орди қазоқӣ ва равғани русиро мефурӯшад. агар нархи равған баръакс паст шуда бошад, орд 2 баробар гарон шудааст. мизоҷони ӯ ҳоло имкони харидани орди бештарро надоранд. албатта душвортар шуд. масалан пеш орд 1000 сом буд, ҳоло 2000 сом. харидани орд ҳам камтар шудааст. пештар бо халта мегирифтанд, акнун 10 килоӣ мегиранд. муштариён ҳам дар ҷустуҷӯи маҳсулоти арзонтар ва сарфа кардани пул аз як гӯша ба гӯшаи дигари бозор давр мезананд. ман маҳсулоти арзонтарро мекобам. помидори 130 сом аст. нархи маҳсулот бениҳоят баланд рафтааст. шояд барои одамони доро зиёд эҳсоскунанда набошад, вале ба кисаи мардуми оддӣ зарба мезанад. мардум ба зудӣ чӣ будани гӯштро ҳам фаромӯш мекунанд. рӯз то рӯз душвортар мешавад. мақомот афзоиши қиматро ба омилҳои беруна рабт медиҳанд. хадамоти танзими зидди инҳисории назди вазорати иқтисод бо истинод ба оморҳо мегӯяд, қирғизистон 80% аз воридот вобаста аст. девони вазирон дар ин замина як қатор тадбирҳо андешид. шумо медонед ки барои қанд ва равғани растанӣ арзиш аз андози иловашуда ба сифр расонида шуд ки ин ҳам барои ба эътидол овардани нархҳо мусоидат мекунад. аммо аз нигоҳи иқтисоддон Азамат Акинеев ин танҳо ибтидои кор аст. нархҳо минбаъд ҳам баланд мешаванд, зеро воридкунандагони асосии маводи ғизоӣ Русия ва Украина мебошанд ва ҷанг ба истеҳсолоти онҳо таъсири ҷиддӣ хоҳад расонд. барои таъсиррасонӣ ба вазъият бонки миллӣ ва ҳукумат фишангҳои хеле маҳдуд доранд. тамоми иқтисодиётро комилан аз нав сохтан лозим аст. яъне имсол ҳам болоравии нарх идома хоҳад ёфт. бонки ҷаҳонӣ ҳушдор медиҳад ки то охири соли ҷорӣ иқтисоди ин кишвар метавонад 5% коҳиш ёбад.